бародаро чиста гибридо ями калоне ки ями конкретни шикоруш мекини овози повози шрихас прихас ва тамоми санат ҷангиш мемони шикоруш мекини любой хел қафас якма яка дини мазор мешидагиш яка чучака ҳам 5-6 моҳа чуча яка барои шикора барои ҷанга любой шидака ва тамоми саната бози мозиш конкрет не якада мақсад дар мода чанд қабулам ки девонаям қафаси якме дини мазор мешидаги шакаҷон мешидагиш дини мазор само як қафаси дим ака як чучаки 5-6 моҳа чуча як бароям қабланда ишида дим қафас бозиш мекини шикорш мекини қағ ҳол ягон таи маст нест яка ба тамоми санатш ишан дини мазур мешидаги шакаҷон ҳаминҷоеш ки ягон сумш арзон намешавад кадомеда маъқулай ина бародаро чуҷои гибридуланд